ҳафтаи гузашта мо рӯзи ҷаҳонии футболро бо тантана дар тоҷикистон истиқбол кардем, ки воқеан кишвари азизи мо фазои футболӣ дошт ва албатта бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол дар сартосари кишвар фестивалу мусобиқаҳои зиёди варзишӣ баргузор гардиданд. дар ҳамин ҳошия миёни кормандони соҳаи маорифи пойтахт низ мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми сарриёсати маорифи шаҳри Душанбе баргузор гардид, ки аз санаи 13 то 27 дастаҳои зиёде барои ба даст овардани ҷоми ин мусобиқот талошу нерӯсанҷӣ хеле зиёд карданд. Воқеан баргузор кардани мусобиқаи футбол миёни кормандони соҳаи маориф, ки бештар омӯзгорон ҳастанд, ин метавонад ки барои садҳо наврасону кӯдакони дигар як ангезае бахшад ва онҳо ба тарзи ҳаёти солим рӯ биёранд. тавре ишора кардаи мусобиқа ҳанӯз аз 13 май оғоз гардида буд. дар ин мусобиқа, ки ҳадафи асосияш солимгардонии ҷомеа ва рушди футбол дар мамлакат мебошад, 33 даста аз ҳисоби кормандони соҳаи маорифи шаҳри Душанбе ширкат намуданд. масъулин дар оғози ин чорабинӣ таъкид намуда буданд, ки вақте омӯзгор муаллим ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ рӯ меорад, ин раванд метавонад садҳо кӯдакону наврасони дигарро шавқманд созад, то онҳо ба варзиш, махсусан футбол рӯ биёранд. аз тарафи дигар ба кормандони идоранишин чунин чорабиниҳо таъсири бузурги рӯҳиву равонӣ мебахшад. пеш аз оғози мусобиқа ҳавасмандон, яъне иштироки дастаҳо хеле аз ҷониби муассисаҳои таълимӣ пешниҳод карда шуд. ба кумитаи тадорукот дар маҷмӯъ то рӯзи қуръапартоӣ 51 даста пешниҳод гардид ва ба қуръапартоӣ яъне 33 даста роҳхат дода шуд, ба хотири оне ки аз ҷониби баъзе дастаҳо ки ба талаботи низомнома ҷавобгӯ набуданд ва ин танҳо байни кормандони соҳаи маорифи пойтахт буд. ба ҳамин хотир дар қуръапартоӣ 33 даста дар 4 гурӯҳ тақсим карда шуданд, гурӯҳҳои А, Б, В ва Г, ва ҳамин 4 гурӯҳ дар 4 майдончаи шаҳри Душанбе баргузор карда шуд. бозиҳо дар гурӯҳ хеле шавқовар буданд ва аз рафти бозиҳо, ки бозиҳоро доварони касбӣ аз ҷониби Федератсияи футболи шаҳри Душанбе, ки муайян шуда буданд, доварӣ менамуданд, дар рафти бозӣ аз хурд то калон ҳама ба мухлисӣ меомаданд ва рафти бозиҳо, баъзе бозиҳое ки буданд, зиёда аз 1000 мухлис иштирок доштанд, ҷамъ мешуданд. ҳамин тавр баъд аз талошҳои зиёд тимҳои арзанда роҳи худро ба даври ниҳоӣ анвор карданд. барои ишғоли мақоми сеюм ва медалҳои биринҷии мусобиқа, бозингарони кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо гимназияи рақами 1 барои хонандагони болоиқати шаҳри Душанбе андари майдон шуданд. мо дар бозии нимниҳоӣ бо дастаи рақиб интернати сабқат варзидем. бозии аввал агар гӯем, агар дар тайми якум 3-0 бар суди мо буд, вале мутаассифона дар қисмати дуюм мо ё ки ҳарифро ноида гирифтем, ки баъзе омилҳои футболӣ ҳам ҳастанд, ки футбол мегӯем ҳар он чишиданаш мумкин аст дар 5 дақиқа. охир бозӣ 4-4 шуд. дар зарбаҳои пеналтчапак бошад, мо бо ҳисоби 5-3 бой додем. лекин имрӯз барои ҷои сеюм сабқат меварзем. ҳамон иштибоҳе ки дар қисмати полуфиналӣ, дар қисмати нимниҳоӣ доштем, ҷубронаш мекунем ва кӯшиш менамоем, ки дар имрӯз ҷои сеюмро касб намоем. дар баробари оне ки муаллимони мо ҳамаш дар қатори дарсӣ, дар қатори тарбия намудани кӯдакон, боз аз вай ба варзиш машғул шудаастанд, ки азияти равонӣ бошад. барои муаллим ин чизи хуб аст. метавонад ки мақсад фикронии худро нақсар кунад. мухлисон шоҳиди ҳамин мусобиқа медонанд, ки дастаи мо ҳама пурқувваттар буд. барои ҳамин мо танҳо ба дастаи маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони федератсӣ бо серия пеналти бой додем. ҷиҳати фоидаовари ҳамин мусобиқа ин аст, ки мо дар утоқҳои кори худ шишта ҳар рӯз бисёр машғули кор ҳастем. барои ҳамин ба мо лозим аст, ки бо варзиш ва хусусан ба футбол машғул шавем, ки ҳамон хуни мо даваду мо камтар аз ҷиҳати солимӣ бояд ки яъне ки солим ва бақувват бошем. рақиб дастаи гимназияи 1 аст. мо бозии онҳоро дидагӣ ҳастем ва дастаи мо тайёр аст, ки бо онҳо муқобилат нишон диҳанд ва ғалаба кунанд.
бозӣ оғоз шуд. То ҷое иттилоъ гирифтем, тими кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ дар ин чорабинӣ яке аз муддаиёни асосӣ ба ҳисоб мерафтанд, вале дар марҳилаи нимниҳоӣ кори онҳо омад накарду шикаст хӯрданд ва маълум аст ки барои медалҳои биринҷӣ аз тамоми имкониятҳои доштаашон истифода мебаранд. дар қисмати аввал бозингарони ҳарду тим бозии бисёр ҳам олӣ нишон дода вазъиятҳои хавфнокро дар назди дарвозаи ҳамдигар ба миён меоварданд. билохира ҳарду тим ба задани якголӣ даст ёфтанду қисми аввал ба анҷом расид. چی دیدید در حیات دسته چی رو تغییر دادن در کار؟ بازی بسیار بازی یک روحیه بلند رفته ایستاده چونکی در حقیقت هم هر دو دسته بازی خوب رو نشان داده ایستادن و فقط در همینجا همون به قول گویم اگر هم تاکتیک izмененияҳое که اگر کار خود را کند نتیجه باید خوب برآورده شود. بیشتر در خط دفاع یا خط هجوم؟ نه بیشتر در خط هجوم باید تغییرات باشد برای آنکه بیشتر خطاگاه در خط هجوم است چونکه از اونجا حمایتگران اینها بسیار یعنی توپ را از درون بسیار بیرون برآورده ایستادن به همین خاطر بیشتر خوب میشد که این حمایتگرای ما هم اینچنین حملهگران ما خوب بازی کنند. баробари оғоз гардидани қисмати дуюм гӯё тамоми нуқтаҳои заифи рақибро бозингарони кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ омӯхтанд, зеро бо пасҳои ҳамдигар ва зарбаҳои нишонрас дарвозаи рақибро зуд нишон мегирифтанду гол мезаданд. ҳангоми ҷараёни ин бозӣ мушоҳида кардем ки аллакай омӯзгорон аз бозии футбол ба хубӣ огаҳ буда тӯбдориашон дар сатҳи олӣ аст. хулас тими гимназияи рақами 1 барои хонандагони болояқати шаҳри душанбе бо ҳисоби 2-4 аз бозингарони кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон шикаст хӯрда аз медалҳои биринҷӣ бенасиб монданд. ҳарифи онҳо бошад барандаи ҷойи сеюм гардид. در بین 33 داشته جای سیم هم موفقیت است. هر کس موفق نمیشود. ما خیلی مینداریم با این مسابقه هایی که گذراندن از سراسر تشکیل کننده مینداریم. مینداری خود رو میرسانیم. ما دلشکسته نیستیم، حرکت میکنیم، تلاش میکنیم که در بازی دیگه جای یکم را اشغال نماییم. باور کنید بسیار بازی عجایبات شد. ما کوشش کردیم که دسته ما اساساً هدف اساسیش که دسته نو تاسیس است، کوشش کردیم که ما جای یکم را اشغال کنیم، اما بنابر سبب‌های خب دیگر دسته هم موفق شدن. دیگر دسته هم این بازی است، مسابقه است، فوتبال است، یک کس بای میتید، یک کس برد میکند. اما آینده همچون جوان، همچون یکی از ورزشگران، همچون یکی از عضو جمهوری تاجیکستان کوشش میکنیم که بغیر از مسابقه داخلی کشور، خارجی هم کشور معرفی کنیم. چی خیلی که میبینید مسابقه است، امروز ما غلبه کردیم و شاید سال آینده ما کوشش میکنیم که حتما جای اول رو گیریم.
муддаёни асосӣ барои соҳибӣ кардани ҷом ва медалҳои тилло мактаби интернати рақами 2 барои кӯдакони имконияташон маҳдуди шаҳри душанбе ва муассисаи давлатии маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони ноҳияи фирдавсӣ ба ҳисоб мерафтанд. таҷрибаҳо нишон медиҳанд, ки баргузории чунин мусобиқаҳо барои бунёди ҷомеаи солим ва рушду нумӯи намудҳои мухталифи варзиш заминаи хуб мегузорад. ҳарчанд мусобиқаи футболи хурд миёни кормандони соҳаи маорифи пойтахт бори аввал барои дарёфти ҷоми сароясати маорифи шаҳри душанбе роҳандозӣ шуда бошад, вале таваҷҷӯҳи зиёди омӯзгорону дигар кормандони соҳаро ба ин самт ҷалб намуд ва бо таъсиси дастаҳо дар чорабинии мазкур фаъолона ширкат намуданд. бозиҳо хеле бо як ҳассосият, бо як рақобатҳо шадид баргузор гардиданд ва ин бори дигар аз он шаҳодат медиҳад, ки омӯзгорон, кормандони соҳаи маорифи пойтахт дар баробари таълиму тарбия инчунин ба варзиш, ба тарзи ҳаёти солим яъне рӯ меоранд оммавияти футбол ва ба ин васила яъне дӯстиву рафоқат байни кормандони соҳаи маорифи пойтахт низ дучанд мегардад. мушоҳидаҳо нишон дод, ки дар рафти мусобиқаҳо вақте ки омӯзгор дар баробари таълиму тарбия ба майдон ворид мегардад, яъне шогирдони зиёди онҳо ба мухлис меоянд ва дар дили шогирдони онҳо, дар дили хонандагони муассисаҳои таълимӣ аллакай меҳру муҳаббат ба футбол, ба варзиш, дар маҷмӯъ ба варзиш ва дар ин замина барои тарзи ҳаёти солим заминаи мусоидеро фароҳам меорад. чун медонем бозиҳои марҳилаи ниҳоӣ дар дилхоҳ намуди варзиш диданӣ ва тезутун сурат мегиранд, ки финали имрӯза низ пур аз лаҳзаҳои ҷолиб буд. маълум аст, ки аз миёни 33 даста ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфтан малакаи баландро тақозо мекунад, ки ҳарду дастаҳо бо ҳамдигарфаҳмӣ ва бозии зебояшон роҳи худро ба марҳилаи ниҳоӣ ҳамвор карданд. фишорҳои бештар ҷониби дарвозаи ҳамдигар дар қисми аввал танҳо як гол ба самар расонида шуд, ки он ҳам аз ҷониби бозингарони мактаби интернати рақами 2 барои кӯдакони имконияташон маҳдуди шаҳри душанбе буд. ҷараёни қисмати аввалро мо дидем, хеле хуб шурӯъ кардед. хуб, айни ҳол машварат чӣ гуна аст барои қисмати дуюм? машварат барои қисмати дуюм дар ҳақиқат дар финали ҷоми сароясати маорифи шаҳри душанбе эҳсосот бениҳоят баланд аст. он камбудиҳое ки дар қисмати аввал мушоҳида гардид, мо айни ҳол ҳамун қисмата баррасӣ карда истодаем, ки ҳамун хатогиҳое ки дар қисмати аввал буданд бартараф созем, то ин ки боз идомаи бозӣ бо голҳои навбатиро ба тими ҳариф занем. Тими ҳариф чӣ гуна аст? тими ҳариф ҳам дар ҳақиқат тими пурқувват аст. албатта ки ба финали ҷом баромадан дар байни 33 даста ин кори ҳазл нест. албатта ки оям нодида гирифтан, бале, албатта ки онҳо ҳам заҳматҳои зиёд кашида ба ин давр омадан. мо ҳам низ дар қатори ҳамонҳо умедворем хай дар қисми дуюм боз ҳам хубтар бозӣ кунем. ёдвар мешавем, ки то ба марҳилаи ниҳоӣ дастаҳои 136 бозӣ анҷом дода ба дарвозаи ҳамдигар 1203 гол ворид намуданд, ки чунин натиҷа аз малакаи баланди омӯзгорон шаҳодат медиҳад. ҳарчанд мо дар қисмати аввал фаъолӣ бозингарони мактаби интернати рақами 2 барои кӯдакони имконияташон маҳдуди шаҳри душанберо дидем, вале дар пайти дуюм куллан рафти бозӣ дигар шуд. тими маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони ноҳияи фирдавсӣ тавонистанд, ки яку якбора 4 голро вориди дарвозаи ҳариф намоянд. дар идома ба 3 голи задаи рақиб футболбозони дастаи мактаби интернати рақами 2 барои кӯдакони имконияташон маҳдуди шаҳри душанбе ҷавоб гардоринданду халос ва бо ҳисоби 4-3 тими маркази эҷодии кӯдакон ва наврасони ноҳияи фирдавсӣ ғолиб ва барандаи ҷоми сароясати маорифи шаҳри душанбе гардид.
ما همچون کارمندان مؤسسه دولتی مرکز ایجادی کودکان نوجوان نیای فردوسی در مؤسسه‌مون محفل‌های ورزشی داریم که یکی از محفل‌های فوتبال میباشد. با این خاطر میباشد که کارمندان ما خوب فعالیت نموده غالبیت را به دست آوردند. اولا روحیه جسمانی ما دیگر میشود آموزگاران ساحه معارف و از دوره‌های اول ما بازی کرده آمده مثال با دوری نیم فینالی با دوری فینال راه یافتن خیلی دشوار بود. در این طول قریب 2 هفته یا 3 هفته زیاد بازی ها گشت. ما در اینجا خیلی کماندهای با قوت بود. ما خود را خیلی خوب حس کردیم و خیلی خوب آمادگی ها دیده بودیم با همراهی دسته. از همین لحاظ ما جای اول را گرفتیم. اگر این خیل مسابقه ها، این خیل اقدام ها، این خیل بازی ها، جشن ها زیادتر شود، برای ما آموزگاران این یک اقدام خیلی خوب می باشد که در روحیه تربیت جسمانی خیلی با قوت و دسته های پرقوت نیز پیدا می شوند. در مراسم جنبسته مسابقه رهبریت سرریاست معارف شهر دوشنبه، نمایندگان فدراسیون فوتبال پایتخت و مسئولین نهادهای ورزشی شرکت داشتند. سراول و دروازه‌بان و بازیگر بهترین مسابقه جایزه‌های انفرادی تقدیم گردید و دسته‌های غالب نیز قدرشناسی شدند. مدال‌های برنجی اولین مسابقه فوتبال خرد میان کارمندان ساحه معارف پایتخت برای دریافت جام سرریاست معارف شهر دوشنبه نصیب دسته کمیته عاید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان گردید. تیم مکتب اینترنت رقم 2 برای کودکان امکانیتشان محدود شهر دوشنبه مدال‌های نقره مسابقه را مال خود کردند. همینطور غالب جام سرریاست معارف شهر دوشنبه میان کارمندان ساحه معارف پایتخت دسته مرکز ایجادی کودکان و نورسان ناحیه فردوسی دانسته شد که آنها جام این مسابقه را بالای سر برداشتند. ما در این مسابقه زحمت تلاش‌های خیلی به نهایت بسیار کشیدیم و در آخره ما صاحب جام شدیم. این آخری کار نیست، کوشش می‌کنیم که در مسابقه‌های نوبتی با همین جام را به دست بیاریم. رحمت به سهامگذاران این مسابقه که با ما چنین مسابقه بهترین برگزار کردن. رحمت به سرپرستان. همینطور با گرفتن یک عکس خاطره‌ای اولین مسابقه ورزشی عاید به فوتبال خرد میان کارمندان ساحه معارف شهر دوشنبه برای دریافت جام سرریاست معارف پایتخت به انجام رسید.